мо бо ин таҷҳизот ҳама рӯза кор мегирем. бе ягон васила ба он побаст шудаем. ҳатто хурдсолони хонавода ҳам чашм аз он намекананду машғул ба бозиҳои ҳархела мешаванд. мо ҳарчанд барои дур намудани таваҷҷӯҳи хурдсолонамон аз телефон тадбирҳои гуногун андешем ҳам ҳеҷ яке аз онҳо корагар намешаванд. чаро? чунки мо худ аз он дурӣ намеҷӯем ва ин чиз лозим ҳам нест. зеро замона худ талабгори ҳамин аст. пас чӣ бояд кард ки ин таҷҳизотро мақсаднок истифода барем? сокинони кишвар дар ин маврид чӣ назар доранд? биёед бо ҳам мебинем. телефони мобилӣ барои инсонҳои бошуъур, барои инсонҳои мутамаддин яке аз манбаъҳои аслии даромад маҳсуб мешавад. чунки имрӯз дигар ҷаҳон ба мисли як деҳкада шудааст. имрӯз ҷаҳон тавре ки муҳаққиқон гуфтанд ба мисли як деҳкадаи бузург шудааст ки мо аз як гӯшаи ҷаҳон ба як гӯшаи ҷаҳон аз тариқи телефони мобилӣ метавонем муносибатҳои иҷтимоӣ, муносибатҳои иқтисодии худро роҳандозӣ кунем ва масъалаи асли он аст ки мо аз телефонҳои мобилӣ на ба он шакле ки дигарон мехоҳанд, балки ба шакле ки барои мо, барои ҷомеаи мо, барои кишвари мо, барои миллати мо ва барои давлати мо муҳим аст, ба он шакл истифода кунем. телефонҳои мобилӣ имрӯзҳо яке аз воситаҳои панҷшуда ба назар мерасад. инчунин истифодаи телефон низ ҳам ба зарари инсон аст, ҳам ба фоидааш. яке аз фоидаҳои он ин мебошад ки волидон дар куҷо будани фарзандҳои худашонро мефаҳманд. дуюминаш ин аст ки метавонад ҳар як хонанда дилхоҳ китоби худро ба воситаи телефон дастрас намояд. истифодаи техникаву технология аз ҷумла телефонҳои мобилӣ ба кӯдакон дар баробари фоида доштан инчунин зарарҳои зиёде низ дорад. вале мо наметавонем ки якбора телефонро мисол аз дасти кӯдакон бигирем, чунки мисол мо метавонем дар телефонҳо барномаҳоеро ворид намоем ки онҳо аз телефон дарс омӯзанд, мисол забон омӯзанд. як тарафи хубии телефон ин аст ки вақти филмҳои тасвирӣ бо дигар забонҳо, масалан бо забони англисӣ, русӣ бисёр сабт шудагӣ аст, кӯдакҳо тез аз худ мекунанд забонҳоро. 98% хонаводаҳои тоҷик телефони мобилӣ доранд ва аз он кӯдакони хурдсол ҳам истифода мекунанд. кӯдакони то 8 сола 2 соати вақти худро бо телефон сарф мекунанд ки ин ҷои бозиҳои кӯдаконаро гирифтааст. ба майнаи сари ҷавон ангезаҳои беруна таъсири зиёд мерасонанд. махсусан аз давраи таваллуд то синни 3 солагӣ давраи инкишоф мебошад. дар ин муддат нейронҳои биноӣ, шунавоӣ ва нутқ дар кӯдакон инкишоф мекунанд ва ҳар чизе ки дар калонсолон мебинанд онро нусхабардорӣ мекунанд. кӯдакони имрӯза ба ҷои шунидани афсонахонаи волидон наворҳои ҳархеларо тамошо мекунанд. ин комилан чизи дигар аст, зеро дар китобхонӣ кӯдакон қобилияти тасаввур кардан доранд, вале дар навор ашёро бо чашми худ мебинанд. бо зиёд нишастан дар назди телефон кӯдакон қобилияти муошират карданро гум мекунанд ва ин ба ояндаи онҳо таъсири манфӣ хоҳад гузошт. ба ҷои ин бояд волидон бо кӯдакони худ вақти зиёдтарро сарф кунанд, китобу афсонаҳои шавқоварро хонанд ва телефонро ҳамчун василаи омӯзиш истифода намоянд. бале, воқеан як роҳи мақсадноки истифода бурдани телефони мобилӣ барои кӯдакони мо ин истифодаи он дар таълим мебошад. ҳамгироии мактабу оила ва роҳандозӣ намудани истифодаи технологияи рақамӣ дар раванди таълим ба мақсад мувофиқ мебошад. ин тарбия аз муассисаи таълимӣ оғоз мешавад. ҳарчанд қариб дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ таҷҳизоти рақамӣ насб шудаанд, вале ҳастанд ҳолатҳое ки омӯзгор аз роҳу усулҳои дурусти истифодабарии он огаҳӣ надорад. барои расидан ба таҳсилоти рақамӣ мо бояд чӣ кор кунем? дуруст, бояд курсҳои такмили ихтисосро ҷавобгӯ ба ин раванд намоем. пас суоле ба миён меояд ки дар ҷумҳурӣ ҳастанд муассисаҳое ки курсҳои махсуси методиву семинар-машваратҳо гузаронанд? бале, инҳо донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маорифи Тоҷикистон, маркази ҷумҳуриявии таълимиву методӣ ва маркази ҷумҳуриявии технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ мебошад. қабл аз оне ки мо оид ба муҳимияти истифодаи технологияи рақамӣ дар таълим ҳарф бизанем, биёед бидонем ки самти фаъолияти ин муассисаҳои давлатӣ чӣ гуна аст
و بیشتر به کدام جنبه روانه گردیده است؟ دانشکده جمهوری تکمیل اختصاص و بازآموزی کارمندان ساحه معارف هدف‌های سازنده را پیش کار گرفته است، روی کار گرفته است که امروز در ساحه معارف می‌خواهد که رقمی کنانی را علل خصوص در تکمیل اختصاص جمهوری و فیلیال‌های آن به راه مانند. هدف‌های اساسی مرکزی ما در همگیری تکنولوژی با تعلیم اینهایند: تامین دانشجویان با واسطه‌های معاصر تکنولوژی برای баланд бардоштани сатҳи дониш ва малакаҳои онҳо، омода кардани омӯзгорон барои истифодаи самаранокии технология дар раванди таълим ва баланд бардоштани дастрасӣ ба таҳсилот тавассути технологияи фосилавӣ, ташаккули муҳими таълимии рақамӣ ва инноватсионӣ. از سال 2021 تا این جانب ما مخصوصا همین مسئله رقمی کنونی و طریق فاصلوی درسگذاری برنامه هست، لایحه هست، مکتب‌های تجربوی گذرانده استودیان. میگذاریم به اصلی مسئله. امروز قریب هر یک درس در مکتب، دانشگاه یا دیگر مرکزهای آموزشی عنصرهای اینتراکتیوی را در بر میگیرند که در درس‌ها از پرزنتاسی‌ها، نوارها و اینفوگرافیک استفاده می‌نمایند که این درس‌ها را جالب‌تر گردانیده برای گرفتن اطلاعی بیشتر به خواننده کمک می‌رساند. همه این به شرافت رقمی کنونی امکان پذیر گردید. رقمی کنونی تحصیلات چیست و آن برای چی مهم است؟ تحصیلات رقمی یا دیجیتال ادویکیشن به استفاده تکنولوژی و واسطه‌های رقمی در روند تعلیم اشاره می‌کند. آن به آموزگاران و خوانندگان کمک می‌کند و طرزهای نوین تعلیم و آموزش را پیشنهاد می‌نماید. به مانند برنامه‌های تعلیمی اینتراکتیوی، платформаҳо ва барномаҳо барои омӯзиш ва амалиётҳои интерактивӣ ки барои тарзи нави омӯзиш кӯмак мерасонанд, модулҳои онлайн, курсҳои онлайнии таълимӣ ки ба мо имкон медиҳанд ки таҳсилро дар вақти барои худ мувофиқ ва бо роҳҳои гуногун анҷом диҳем. масъалаҳои таълимии рақамӣ, таълим ва кӯмак ба омӯзгорон ва донишҷӯён барои истифодаи беҳтарини технологияи рақамӣ дар таълим. таҳсилоти рақамӣ омӯзишро дастрастар, чандир ва фардӣ мекунад. он ба донишҷӯён имкон медиҳад ки дар вақт ва суръати мувофиқи онҳо таҳсил кунанд ва воситаҳоро барои фаъолтар будан дар раванди таълим истифода баранд. технология раванди анъанавии омӯзиш ва таълимро бо ворид намудани усулҳои интерактивӣ ва воситаҳои дидактикӣ тағйир медиҳад. масалан, донишҷӯён тавассути интернет ба захираҳои илмии глобалӣ дастрасӣ пайдо менамоянд ва метавонанд дар вақти муносиб таҳсил намоянд. инчунин таҳсилоти фосилавӣ ва онлайнӣ имкон медиҳад ки донишҷӯён новобаста аз макони ҷуғрофӣ таҳсил кунанд. технология инчунин имконият медиҳад ки омӯзгорон ва донишҷӯён тавассути воситаҳои гуногуни муошират дарсҳои худро самаранотар гузаронанд. ҳадафи аслии рақамикунонӣ дар раванди таълим чист? чаро имрӯз зарурати истифодаи технологияи рақамӣ дар таълим ба вуҷуд омадааст? посухи мутахассиси соҳа дар ин маврид чунин аст. бартариҳои асосии истифодаи технология дар раванди таълим ин баланд бардоштани шавқу завқи донишҷӯён тавассути усулҳои интерактивӣ ва визуалӣ мебошад ва дастрасии осон ба маводҳои таълимӣ ва захираҳои интернетӣ, имконияти таҳсилоти фосилавӣ ва омӯзиши мустақил, муоширати беҳтар байни донишҷӯён ва омӯзгорон ва истифодаи абзорҳои гуногуни омӯзишӣ аз ҷумла симуляторҳо ва лабораторияҳои виртуалӣ. тавре дар боло ишора кардем, давлату ҳукумати мамлакат оид ба дастгирии маънавии омӯзгорону хонандагон шароити заруриро фароҳам оварда истодааст. оё муассисаҳое ки дар расонидани ёрии методӣ ба омӯзгорон муваззаф шудаанд омода ҳастанд ки курсҳои махсусро барои омӯзгорон таҳия кунанд ва ё аллакай дар ин самт корҳои назаррасро ба роҳ монданд? ба ин суоли мо мутахассисони соҳа посух мегӯянд. барои муаллимон ва методистоне ки дар ноҳияҳо қарор доранд лоиҳа буд. мо якчанд ноҳияҳо қатъи вай доштем, семинарҳои машваратӣ доштем ва семинарҳои оид ба омӯзиши технологияи рақамикунонӣ тариқи барномаҳои фосилавӣ буд. ҷой дошт ки маҳз ҳамин масъалаҳоро дар бар мегирифт. имрӯз омӯзиши технологияи иттилоотӣ, имрӯз омӯзиши технологияи муосир як амри воқеию саривақтӣ аст.
ва бевосита донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф барномаи таълимӣ барои омӯзгорони ғайриихтисосро низ таҳия кардааст, ки ҳамагии омӯзгороне ки дар як сол беш аз 28-30 ҳазор омӯзгор ба донишкадаи ҷумҳуриявӣ ва филиалҳои он ки ҷалб карда мешаванд бевосита аз омӯзиши кӯтоҳмуддати технология инноватсионӣ гузаронда мешаванд. қадами муҳим дар раванди рақамисозӣ таҳия ва татбиқи курсҳои махсус барои омӯзгорон мебошад. ин курсҳо ба баланд бардоштани тахассуси омӯзгорон, аз худ кардани воситаҳо ва усулҳои нави рақамӣ нигаронида шудаанд, ки дар навбати худ ба онҳо имкон медиҳад, ки технологияҳои муосирро ба раванди таълим самаранок ворид кунанд. имрӯз бисёр муассисаҳое ки ба таъминоти методии омӯзгорон масъуланд, дар ин самт аллакай кори назаррасро ба сомон расониданд. онҳо доираи васеъи курсҳоро пешниҳод мекунанд, ки ҷанбаҳои гуногуни истифодаи технологияи рақамиро дар таълим фаро мегиранд. мо ба се шакли омӯзишро муттаҳид карда як шакли омӯзишро роҳандозӣ кардем. ин шакли аввал ҳузурӣ аст, ки аз як гурӯҳе ки мо мехоҳем имрӯз даъват кунем, фарз кунем ки курси такмили ихтисоси фанни химия бошад, мо як қисмате аз онҳоро ҳузурӣ. онҳо ки ҳастанд? нафароне ки истифода бурдани технологияи иттилоотӣ барошон душворӣ дорад, надоштани мавҷи интернетӣ ва ё онҳо мехоҳанд ки ҳузуран назди мо биён аз дониши худро сайқал диҳанд. ва ҳамин гурӯҳ боз дорад ба тариқи омӯзиши онлайнӣ ки зинда ҳамун пахше ки он соат омӯзгор ё мастер ё ҳамун мутахассис баргузор мекунад тавассути шабакаи интернетӣ ки имрӯз мо медонем Zoom пайваст мешаванд ва онҳо дар ҷои истиқоматии худашон метавонанд баҳравар шаванд аз ҳамин таълиме ки омӯзгор мегузаронад. ва қисмати дигараш ки он рӯз ё бо кадом як сабабҳо вақт надошт, метавонад вориди ҳамун платформаи мо шаваду таълиме ки омӯзгор дод, ҳамун соати машғулият ки сабт мегардад, дар платформа гузошта мешавад ва тавассути офлайн метавонад омӯзгори мо ина гирифта мутолиа кунад ё ин ки баррасӣ кунад ва суолҳое дорад, боз дар ҳамун шабака барои мо ё ин ки дар ҳамун платформа гуфтем барои мо дубора саволгузорӣ кунад, то интизор шавад ки омӯзгор ба ӯ ҷавоб гӯяд. ба ҷуз аз семинару курсҳои такмили ихтисос, инчунин дар ҷумҳурӣ сомонаҳое фаъол мебошанд, ки барои омӯзиши васеъи омӯзгорон нигаронида шуданд. барои омӯзгорон донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф имрӯз платформаеро роҳандозӣ кардааст, ки айни муддао мебошад. ба таъкиди масъулин, ин платформа аллакай беш аз 24 000 обуначӣ дорад. таваҷҷӯҳ намоед ба экран. як платформае ки бо номи платформаи сирко ки имрӯз дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд сохта ва мавриди истифода қарор гирифтааст, айни ҳол гуфта метавонем ки беш аз 24 000 омӯзгор вориди ин платформаи рақамии мо аст. дар платформа чӣ кор карда метавонем? Масалан, ба ҷуз оне ки мо онҳоро назора мекунему, кӯмаки методӣ мерасонему, дастгириҳои методӣ мерасонем ва дар алоқаҳои суҳбатҳо оид ба масъалаҳо, ҳалли масъалаҳои методӣ ҳастем, боз метавонанд дар унҷо мо китобхона дорем. дар унҷо ҷойгирии маводҳои таълимӣ дорем, ки бевосита дилхоҳ омӯзгоре ки ба платформаи гуфтаи мо ворид мешавад, метавонад ки бисёр дар доираи васеъ аз маводҳои мо истифода барад. барои ҷавобгӯ будан ба талаботи замони муосир бояд ҳамаҷониба аз нозукиҳои технологияҳои рақамӣ огаҳ бошем. дар баробари фароҳам овардани шароити мусоид дар муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ як қатор платформаҳои рақамӣ низ бо муваффақият татбиқ шудаанд, ки барои омӯзгорону донишҷӯён имконияти гуногунро фароҳам овардаанд. дар мактабҳо ва донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо муваффақият татбиқ карда шудааст ин платформаҳои омӯзиши фосилавӣ аз ҷумла Big Blue Button. бевосита омӯзгорон метавонанд маводҳои худро дар ин платформаи мазкур ворид созанд ва семинарҳо омӯзишҳои худро дар он ҷо ворид кунанд. мутахассисон ҷиҳати истифодаи технологияи рақамӣ дар таълим андешаҳои мухталиф доранд ва бархе аз тамоюлҳои имрӯзаи технологияи таълимиро муҳим медонанд, ки барои беҳтар гардидани сифати таҳсил муфид мебошанд. ҳарчи бештар мо аз барои технология пайваст шудану бо технология кор кардан мо бояд дар ҳамин сомонаҳое ки аз ҷониби вазорати маориф тавсия шудааст ё ки ба тасвиб расидоӣ шудааст ё ки аз ҷониби худи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки якчанд барномаҳои маҳз барои беҳтар намудани
вазъи технология коркард бо технологияи иттилоотиро ки роҳандозӣ шудааст бо ҳамино кор кунанд, чунки мо бештар аз сомонаҳои беруна камтар дастрас намудан мумкин аст ба хотире ки хавфи онҳо бисёртар аст. таҷрибаи байналмилалие ки дар соҳаи истифодаи технология дар таълим барои татбиқи кишвари мо муфидтар мебошад, ин таҷрибаи кишварҳои пешрафта дар истифодаи платформаҳои омӯзишии фосилавӣ ва онлайнӣ метавонем истифода барем. барномаҳои омӯзишӣ мустаҳкам барои омода кардани омӯзгорон ва истифодаи технология, лоиҳаи ҳамкории байналмилалӣ барои таҳия ва татбиқи абзорҳои нави таълимии рақамӣ, истифодаи таҷрибаҳои муваффақи кишварҳои ҳамсоя дар соҳаи таҳсилоти рақамӣ, истифодаи моделҳои омехтаи таҳсилот ки дар он ҳам усулҳои анъанавӣ ва ҳам технологияи рақамӣ истифода мешаванд, барномаҳои байналмилалие ки барои мубодилаи таҷриба ва такмили малакаҳои омӯзгорон ва донишҷӯён аст. омӯзгороне ки ҳамакнун ба истифодаи технологияи рақамӣ машғул мешаванд, хоҳу нохоҳ дар рафти тадрис бо баъзе аз мушкилот рӯбарӯ мешаванд. албатта ин гуна мушкилот ҷузъиянд ва роҳҳалли осонро низ доранд. омӯзгорон бояд ҳангоми истифодаи технологияи рақамӣ дар дарс чиро ба назар гиранд ва чӣ тавр бо он муносибат кунанд. посухи мутахассисро дар ин маврид мебинем. мушкилот ва душвориҳои асосие ки ҳангоми дар раванди таълим ҷорӣ кардани технология дучор мешавем, ин норасоии таҷҳизоти зарурӣ ва интернети баландсуръат дар баъзе минтақаҳо мебошад. муқоимати баъзе омӯзгорон ва донишҷӯён ба истифодаи технологияи нав, набудани малакаҳои зарурии рақамӣ дар байни омӯзгорон ва донишҷӯён, мушкилоти молиявӣ барои харидории абзорҳои технологӣ. имрӯз як мушкилоти аз ҳама муҳим дар омӯзгори мо имрӯз ба чашм мерасад, ин пурра истифода карда натавонистани интернет мебошад, ки имрӯз мо ҷомеаи навинро хусусан соҳаи маорифро ки дар назар аст ба системаи рақамӣ гузаштан, бидуни истифодаи технология хусусан интернет тасаввур кардан ғайриимкон аст. ба ҳамин хотир як барномаи дигар таҳия ва тасдиқ шудааст оид ба истифодаи тахтаҳои электронӣ, ки имрӯз ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамин аст ва алалхусус шумо мебинед ки имрӯз қариб ки муассисае нест ки мо дар онҷа тахтаи электронӣ насб набинем. ба ҳамин хотир аксари муассисаҳое ҳастанд ки аз ҳисоби истифода бурда натавонистани мутахассисон ва ё омӯзгорон ба ҳоли худ аст он тахтаҳои электронӣ. ба ин хотир барномаи дигари мо пурра нигарон шудааст ба истифодаи тахтаҳои электронӣ. ин аст чанд тавсияи мухтасар барои омӯзгорон оид ба истифодаи технологияҳои рақамӣ дар раванди таълим. тахтаҳои интерактивӣ барномаҳо ва платформаҳоро барои эҷод кардани дарсҳои ҷолибе ки иштироки фаъоли донишҷӯёнро ҳавасманд мекунанд истифода баред. ҳамгироии барномаҳо ва бозиҳои таълимиро барои баланд бардоштани фаҳмиши омӯзиш ва фароҳам овардани таҷрибаҳои гуногуни омӯзиш пайваста истифода намоед. кӯшиш кунед ки ҳадди ақал дар давоми моҳ дарсҳои видеоӣ ва вебинарҳо бо хонандагони худ ташкил намуда варианти китобҳои электрониро барои таъмини дастрасӣ ва маводи иловагӣ ва усулҳои муосири таълим пешниҳод намоед. хонандагонро ташвиқ кунед ки тавассути платформаҳои онлайн дар гурӯҳҳо кор кунанд то малакаҳои ҳамкорӣ ва мубодилаи донишро инкишоф диҳанд. аз абзорҳои рақамӣ барои арзёбии омӯзиш истифода баред ва фикру мулоҳизаҳои фаврӣ пешниҳод кунед то ба хонандагон дар фаҳмидани пешрафт ва самтҳои такмили онҳо кӯмак расонед. истифодаи ин гуна усулҳо дар раванди таълим ба шумо имкон медиҳад ки шогирдони шумо дар раванди дарсҳо фаъолмандии беназирро нишон диҳанд ва ҳадди ақал оддитарин маълумотро оид ба мавзӯи дарс бо ҳар роҳе ки набошад аз худ намоянд. талаботи муосир ба раванди таълим ба сатҳи омодагӣ ба тахассуси омӯзгорон интизориҳои зиёд мегузорад. технологияҳои рақамӣ ба омӯзгорон барои қонеъ кардани ин талабот тавассути пешниҳоди воситаҳо барои баланд бардоштани самаранокии таълим ва фардикунонии омӯзиш кӯмак мерасонад. бинандагони гиромӣ, хулоса ҷорӣ намудани технологияҳои рақамӣ дар соҳаи маориф на танҳо ба чолишҳои муосир ҷавобгӯ аст, балки барои рушди низоми маориф уфуқҳои нав мекушояд.
истифодаи воситаҳо ва усулҳои инноватсионии мо имкон медиҳад ки муҳити бештар фасеҳ, мутобиқ ва муассири таълимиро ба вуҷуд оварем, ки ба талаботи замон ва талаботи хонандагон ҷавобгӯ бошад. бо мо бошед ва аз муҳимтарин таҳаввулоти соҳаи маориф пайваста огаҳ бошед.